нархи телефон 4990 рубл. Дар магазини Realfon ҳамаи телефонҳо арзон шудагиянд, яъне аксияи идона. ҳамаи телефонҳоро нархҳоша ба шумо нишон метиҳем. Видеоро то охир тамошо кунед. Подписатсия карда набошед, подписатсия кунед, лайк монед, то ки ё рафиқои шумоани ин нархҳоро бибинанд. салому алайкум дӯстон, дар магазини Realfon омадем ва ай ҳамаи нархномаи телефонҳо шуморо худо хоҳад бохабар мекунем ки аз чанд сом то чанд сом арзон шудагиянд. Максимум телефонҳо аз 1500 то 2000 рубл дар магазини Realfon арзон шудагиянд. Нархномаро аз Samsung сар мекунем то телефони 4900 сомаша. Видеоро то охир тамошо кунед. Дар магазини Realfon телефони омада ки 4990 рубл, телефони Redmi A3 дизайнша ҳамаша ба шумо нишон метиҳам. дохили магазини Realfon мешавем. Худо хоҳад дар ҷа боша моро авиакасса пешвоз мегирад. Агар ба шумо билет дар кор шуда боша, рақамҳо дар болои экран метавонед ки ба авиакассаи Real Avia муроҷиат кунед. Ҳамин рақамҳои авиакассаи. хоб, ин мегарем дар ҷа бошад соатҳо, наушникҳо, чизе ки шумо дар кораи калонка, агар дар кори калонка ки боша менеҷери магазин дар кор боша, марҳамат. ва дар ҷа мегзарем Samsung-ро ай модели Samsung Galaxy A56 сар мекунем ки ин телефон нав бромадаги дизайни телефона бинед. Телефон чӣ хел дизайн дора, мана дида метавонед. Телефон экранаш 120 Гц кор мекунад, дуруни обда бемалол кор мекунад. Телефон 50 мегапиксел камера. Нархаш 3500 рубл 8 ба 128 гаш. ин нарх дар ягон ҷо намеёвӣ. Телефони Samsung Galaxy A55 нархи 8 ба 128 гаш дар магазини Realfon 26990 рубл. Samsung Galaxy A36 телефони модели нав. ин телефон паймати 8 ба 128 гаш дора, бо 6 ба 128 гаш мешава ки нархаш 24990 рубл. Телефони Samsung Galaxy A35 свети розови, свети сиёҳ, любой свет мешава. нархи телефон 8 ба 158 гаш 25000 рубл, 8 ба 128 гаш боша 23000 рубл. Samsung A25 боша нархаш 19000 рубл. Samsung A16 боша ин телефон арзон шудаги 4 ба 128 гаш дар магазини Realfon 12990 рубл. Samsung A16 4 ба 128 га мана 12990 рубл. Samsung A06 ин телефон компания Samsung бинед ки Samsung буҷет ниш. нархи телефон 9000 рубл, паймати 64 гаш. мана телефон дида метавонед чӣ хел телефон плавни экран кор мекунад. 4 ба 128 гаш боша 11000. ва мегардем ба моделҳои Redmi Note 14 Pro Plus ва Redmi Note 13 Pro Plus. мана телефона бинед чӣ хел телефон дизайн дора. ин 13 Pro Plus дар обда бемалол кор мекунад. екранаш 120 Гц AMOLED кор мекунад. палец болои экрана ва нархш боша 29990 рубл. Телефони Redmi Note 14 Pro. ин телефон боша нархш дар магазини Realfon 22990 рубл. ин телефон ҳам 120 Гц экранаш кор мекунад. мана бинед телефон чӣ хел кор мекунад. ва телефони Redmi Note 14 паймати 6 ба 128 ва 8 ба 128 ва 8 ба 56 мешава. 6 ба 128 гаш дар магазини Realfon 14500 рубл. Телефони Redmi Note 13 моделе ки пеши Note 14 бромадаги. мана телефона дида метавонед чӣ хел дизайн дора ва бинед ки телефон чӣ хел плавни экран кор мекунад. ин телефон 8 ба 128 га ва 8 ба 56 мешава ки 156 гаш дар магазини Realfon 16000 рубл. Телефони буҷетни Redmi 14C. ин телефон нархш дар магазини Realfon 8990 рубл. ин нарх дидем, ин нарх дига дар ягон ҷои телефон намеёбед. телефона бинед чӣ хел плавни экран кор мекунад. 50 мегапиксел камера, 5110 мАч батарейка дора. ва телефони Poco S75 ин ба 14C монанд. ва телефони Redmi A3 ки ин телефон аксия омаде сай, аксия рафте сай. телефона бинед чӣ хел дизайн дора, пушти глянсви, экранаш 90 Гц кор мекунад, 50 мегапиксел телефон камера дора. ва хитон бибинед ки телефон чӣ хел качествени мисол камера мекунад. телефон нав активатсия кардагем ва нарх телефон 4990 рубл. ба ҳамин нарх метавонед ки харидорӣ кунед. мегзарем ба дига стол. телефони Hot 50i моделҳои Infinix, телефонҳое ки мисол ба айфонҳои 12 монандай, нархошон 9990 рубл. телефони Hot 50i 158 гаш боша, нархаш 11000 рубл. телефони Infinix Smart 9, ин телефон нархаш 9990 рубл. телефони
Tecno Neo 6 ки телефон аҷияти батарейка ягон танқисӣ намекашен. ин телефон 7000 мАч батарейка дорад. нархи телефон дар магазин Realphone 17000 рубл 158 бо 15000 рублашон мешавад. ва телефони легендарни телефони Tecno Spark C Pro. мана телефона бинен, экранаш 620 Гц кор мекунад, батарейкаш 5000 мАч, нархаш 13990 рубл, памяти 128 гаш. телефони Tecno Spark CC 10500 рубл. дизайни телефона бинен, телефон чихел дизайн дорад. дар дарони комплектасияи телефонҳои Tecno ҳама чиз аст, дига ягон чизга телефон харидорӣ намекунед. нархаш 10500 рубл. Tecno Spark Go 1 телефони буҷени дар байни моделҳои Tecno Go, Tecno Spark. мана телефон нархаш 7000 рубл сар мешавад. ва телефонҳое ки ба Samsung монанданд, не ки Samsung нестанд, ин телефонҳо нархошон 8000 рубл. телефони M Horse 20 Pro ки ба iPhone 16 Pro Max монанд телефон, нархаш 8000 рубл. ва телефони Tecno Spark Go 1 ва телефони M Horse 15 Pro Max, чиста 15 Pro Max болош, дурунаш Android, нархаш 7500 рубл. ва телефоне ки мисол легендарне гузаштага Itel A70 ки ҳаматон телефона мепурсиден, нархи телефон шид дар магазин Realphone 8990 рубл. телефона бинем, плавн экран чихел кор мекунад, дохили комплексида тамоми чиз дорад, дига ягон чиз дига намехарен. свети кабут, свети зард, любой намуд расветкаш мешавад. ва телефони Honor X9C Smart. X9C ра модели арзонакш. кадомида ба X9C зурш намерасам, метавонад ки X9C Smart харид кунад. нархаш 19000 рубл. телефони Honor X6B. телефони популярне гузаштага, телефони бақувват. телефона бинен чихел кор мекунад, мана бинен 90 Гц экранаш кор мекунад, камера 108 мегапиксел, нархи телефон 11990 рубл. Honor X8C телефони навбромадагӣ ки моделҳои Honor бози Honor X9C, X8C ша бироварда се последний модел. ин телефон нархаш 19000 рубл. ва телефони Oppo Reno, касе ки мисол телефони Oppo маъқула, мана телефони Oppo Reno 512 гигабайт памят дорад, нархаш 21000 рубл. И ба нархномаи ҳама телефонҳое ки наличи дар магазин Realphone қарор доранд. если что успед кунен, заказ кунен, доставка ба ҳама областҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. дохили Москва бошен, то пеш метавона доставка мекунем. телефонҳои нави Samsung A56, A36 ҳам арзон шидагианд, метавонем ки ба нархи 24990 рубл A36 харидорӣ. ба нархи 30500 рубл метавонем ки телефони Samsung Galaxy A56 харидорӣ кунем. агар хоҳем ки дар бораи моделҳое ки дар магазин Realphone ҳаст маълумот гирем, ки нархномаша бидонен, телеграм канали Realphone Москваро пайгирӣ мекунем. дар ҷа ҳамаи нархномо, расветкаш кати, памятч кати, оперативкаш кати, ҳамаш омадагиай. метавонед дар хона бишинӣ ба ҳазур аяла вибр карда ва муроҷиат кунед. если что рақамо дар болои экран, агар ягон чиза пурсон шавен, метавонед ки оператор пурсон шавен.